начальник управления Сай Шарипов буд. Вай баъд фарёд карда. Вақти кӯдакон рафтам. Баъд хай чӣ кард, гуфт ки хӯлаҷон биё, гуфт пеша камбра ана мақсад ки сулҳ салоҳ менем. Баъд мо гуфтам ки хай мардак надорӣ шумо, бирем хай одам заиф, 7 кӯдак фарзандимон инҷа беодаму хеш чӣ хеле вайш меяд. Ки баъд гуфт ки хай ин кор ҳамин худат метавонӣ карда. Барои мардака аҳдаи кор намебироянд. Хай ҳозир вазъият айна худо ту медонӣ ки чӣ хеле ай тарафшам, ай тарафшам. баъд хай ман ризо шидам. ҳамин кушинбоғ гуфтани қишлоқ ҳаст, ҳамон кушинбоғда баъд охири ташкил кардем қатъи оилам. баъд гуфт ки бира бигӯшу ки баъд 12 числара биёянд, 12 буд 18 буд, хай ки дар хотирам қапара неста, биёянд гуфт мефурам сулҳ мекунем. аз ин коре ки ҳамон шабу рӯз байни мо муҷоҳидин ва давлат мерафт, беҳбудӣ набуд. баръакс барои халқ, барои мардум як вазминӣ буд. як ҷамъият ба қафо рафта истода буд. бинобар ҳамин ман фикр мекардам ки бояд мо коре кунем ки ҳамин ҷамъияти мо рӯзи равшан шавад, як мардум ноншуа биёванд, зиндагишуа биёванд, фарзандои мардум сиҳат ва саломат бимонанд. ҳамин чизҳо мана водор карданд, ҳамин чизҳо мана маҷбур карданд ки ман барои сулҳу салоҳи ояндаи Тоҷикистон кӯшиш кунам. худованд дигар ҳеҷ гоҳ ҳамон рӯзҳои даҳшата ба сари мардуми Тоҷикистон, ба рӯи дунё ҳамин рӯзҳои даҳшата наёрад. ҳамаи одамизода